ба номи худованди бахшандаву меҳрубон, дуруду салом ҳамёрони азизи гироми қадр, бо шумо ҳастам Шарафдин Гадоев. баъзе аз обсофкунакони Муҳиддин Кабирӣ, хоини калон ҳамин Муҳиддин Кабирӣ аст. Муҳиддин Кабирӣ аст як одаме ки дар гапу гуфтор ва рафтораш намеистад ва мунофиқ аст. Дар як ҷоя кор мекунад, дар як ҷоя як гапро дигар мезанад. Ин мунофиқӣ аст. дар як ҷоя гап мегӯяд, дар як ҷоя гап. суханаш бо гуфтору рафтораш нест. шумо метавонед ҳамин одамро гуфту рафторҳош як 10 баромади ҳамин шумо таҳлил кунед, шумо мефаҳмед ки ҳамин одам ба хотири мубориза барномаам надорад, нақшаам надорад, ҳеҷ чиз надорад. ва гузашта ин шахсро талаб кардам, як эҳсос шуд ки як шер дар мобайни шағолҳо афтидааст. ман эҳсос кардам ки ҳамин 13 нафар аъзои ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дигар намедонанд ки аз ҳамин самимияту вафодоришон бо раҳбар, ино ҳамамун шағолҳои худашро дар атрофи худаш ҷамъ кардааст. ҳизби Муҳиддин Кабирӣ дигар ҳар чизе ки ҳамин гуфт дигар ҳамун мешавад. ин хел нест он мустақилият, баробарӣ дар онҷои вуҷуд надорад. ҳастанд баъзе бачаҳое ки дар ҳамун дохили шуро норозӣ буданд аз Кабирӣ. воқеиятро мегӯянд. гузашта аз ин воқеиятро бигирем. ҳамин нафар 20 сол аст қариб дар худи раҳбарияти ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аст ва 6 сол шуд дар паймони миллии Тоҷикистон аст. ва дар муддати ҳамин 6 сол натавонист ҳеҷ як пешравӣ дар паймони миллии Тоҷикистон кунад. ҳатто як вебсайти ки танҳо ҳамиҷа изҳоротҳои худашро пахш кунад надошт. яъне ин аз ноуҳдабарӯи як одам нишон медиҳад ки ҳамин ноуҳдабарӯи боис шуд ки бо доштани 40,000 аъзо дар Тоҷикистон натавонист ягон чизро тағйир диҳад. ҳоло дар дур нишаста дар ин корро карда метавонад. ҳоло беравад дар ин созмон меравад, дар ӯ созмон меравад, грант мегирад. грантҳо барои кӣ мегирад? барои мубориза мегирад, барои хештабори худаш мегирад. ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро овард дар ҳамин атрофи чанда хештабори худаш ҷобаҷо кард. ҳоло барои ӯ муҳим нест ки ба ҳадаф мерасад, намерасад. шумо дар суҳбатҳояш нигоҳ кунед, ягон ҳарфи барои баргаштан надорад, ягон барнома барои баргаштан, як барнома дар ҳолати фавқулода надорад. вақте ки як раҳбари оппозитсия барнома барои баргаштан як ҳолати фавқулода надошта бошад, он чӣ раҳбарӣ аст? ба ин хотир 60 сола шуд ин мардакам, пир шуд. бояд равад кадрҳои ҷавона тайёр кунад. то имрӯз чанда кадри ҷавон ҳамин одам омода кард? ҳеҷ чиз. ба ин хотир он чизе ки ҳоло обсофкунакояш мегӯяд, ҳар касе ки мегӯяд он як масъалаи дигар аст. ино одат кардагӣ ҳастанд. ҳар касе ки бо ино набуд хоин аст, мунофиқ аст, намедонам ҳар чизе ки ино дигар мегӯянд. гузашта аз ин бояд ҳама мо шумо иқрор шавем ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон як тарафи ҷанги шаҳрвандӣ буд ва хуни шаҳидон, хуни он нафароне ки барои адолат расидан ба як ҳукумати арзанда мубориза бурданд, омадан хуни онҳоро ба чӣ фурӯхтанд? Ба 30%. баъд омадан ҳамун худашон бо худашона куштанд. иштибоҳ карданд. бояд бигӯям ки бо ҳамин ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо роҳбарии Муҳиддин Кабирӣ пайвастанд, чун арзиш надорад. ман эътиқод дорам ки дар ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон хеле нафарони шоиста, арзанда ҳастанд, вале ана ҳамин Муҳиддин Кабирӣ ва атрофиёнаш, хештабораш ҳамин ҳизбро ба як ҳизби хонаводагӣ табдил доданд. чун вози паймони миллии Тоҷикистонро ҳам мехоҳанд ба як ва ҳизби хонаводагӣ ташкил диҳанд. Раҳмонов дар Тоҷикистон як ҳизби хонаводагӣ ташкил кард, ҳоло Муҳиддин Кабирӣ бошад дар اروپا. به این خاطر اگر میخواهید به این مسئله ها نقطه گذارید و اگر نه من دیگر با شما کار ندارم. مردم دیگر قضاوت با خودشان هست و انشالله که من در راه هم صادق هستم و انشالله خدا خواهد که من در اپوزیسیا در راه مخالفت خود پیش میبرم
این محیدین کبیری یک تجار است، یک تجار است. حیات شما را، زندگی شما را، همه کار شما را تجارت خواهد کرد. برای این منفعت شخصی، منفعت خود، خانواده و گروهش از منفعت همه شما بالاتر است. مطمئن باشد که به مثل اگر من حالا زنده مرده، شما به این اگر همین محیدین کبیری به قدرت رسید، شما در مقایسه با رحمانوف میگوید که این 1000 مراتبه ظالمتر از رحمانوف بوده است. به همین خاطر این رو خوب به گوش گیرید که حتی این آدم سخن استعفای خودش رو شنیدن نمیتواند.